Салом алейкум ба ҳама подписчику ба ҳама ёру бародарое ки канали мо да подписат кардаги доз эфир кардем. Рости гап соати 12:04 Тоҷикистон эфирмон часпид гандумро дорузанӣ омадагим. Қайшида нигоҳ кунед. Фотоаппарат овардаги навдем, агар не у кати запис мекардем ва тоза сёмка мекард. Гуфтем гапо ки ҳаловат мебурде шумо. Санкани Токҷо значит агар нев баланда неса